Хеле ки мегӯем, дедовщина, агар ба забони тоҷикӣ, муносибатҳои ғайриқонунӣ, ин як доғи имрӯзаи қувваи мусаллаҳ аст. Мо, ҷои таъриф нест, кормандони мо бисёр содиқ ба хизмат ҳастанд, ба коршон ҳастанд, ба ватан ҳастанд. Шабонарӯз мо тибқи нақшаи тасдиқгардидаи худ санҷишҳои ногоҳонӣ мегузарем. Санҷишҳои мо ногоҳонӣ мо чӣ хел? Санҷишҳои ногоҳонӣ аз нигоҳонии бадан сар мешавад то суҳбати инфиродӣ. Ҳамин аст, ки ба маротиб, агар фоиз қати гап занем, 60% кам шудагӣ аст. Но ҳоло ҳамин ҳаст. Мо кӯшиш мекунем, ки ҳамин 60% 100% шавад. Мо кӯшиш мекунем, ки умуман ҳамин ҳодисо нашавад ва мо ҳамин камбудиро, ҳамин ҷиноятҳоро ошкор накунем. Чанд ҳолат ошкор карда? Чор ҳолат. Парвандаи ҷиноятӣ ҳаст? Чор ҳолат. Албатта, бо ҳар як ҳолати латукӯби хизматчиёни ҳарбӣ мо парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунем. Дар чор ҳолат парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардем. Ҳамаи парвандаи ҷиноятӣ ба суд ирсол карда, онҳо бо ҳукми суд маҳкум шуданд. Ягон